шавҳари Зулайхо Алимаҳмадова, сокини 40 солаи шаҳри Душанбе, 10 сол пеш дар як ҳодиса дар сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун фавтидааст. Довуд Саидов, шавҳари ин зан дар нерӯгоҳи Роғун ба сифати таркишгар кор мекард ва дар як таркиш аз зарбаи санг бар сараш фавтидааст. Довуд, ки дар ширкати эронии Собир дар сохтмони нерӯгоҳи Роғун кор мекард, додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ ин ширкатро муваззаф карда буд, ки то ба синни 18-солагӣ расидани 5 духтараш ба онҳо ҳар моҳ 300 сомонӣ, дар маҷмӯъ 1500 сомонӣ пардохт кунад. То 6 моҳи 2018 маро ёрдам мекарданд. 1500 сум мегирифтам. 6 моҳи 2018 този имрӯза нагирифтам, пули кора надодам. Зулайхо мегӯяд, ширкати эронии Собир корро дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун қатъ карда, ҳама масъулонаш ба Эрон рафтаанд. ӯ ба сафорати Эрон дар Тоҷикистон муроҷиат кардааст, вале дар он ҷо барояш гуфтаанд, ки ба дастгоҳи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунад. Озодаи Раҳмонда навиштагим, то ҳоли гуфт муддати як муддат ҷавобш меёл, ҷавобш наёмада. Зулайхо бо 5 духтараш дар як ҳавлии иҷора зиндагӣ мекунад ва ҳар моҳ 600 сомонӣ иҷора пулӣ мепардозад. дар ин ҳавлӣ ҳамроҳ бо оилаи Зулайхо 3 хонаводаи дигар низ зиндагӣ дорад ва ба онҳо то 10 март муҳлат доданд, то хонаро холӣ кунанд. кӯдакои ман бехонаву дар ҳамаш духтараканд. пулмона натонистем гирифтанам. як намояндаи собиқи ширкати Собир, ки аз қазияи фавти шавҳари Зулайхо огаҳӣ дорад ва бидуни бурдани номаш гуфт, ширкат ба Зулайхо ғайр аз нафақаи кӯдаконаш маблағи муайяне ҷуброн карда буд ва тасдиқ кард, ки ин ширкат дар нерӯгоҳи Роғун корро қатъ кардааст, вале теъдоде аз техникаву таҷҳизоти корияш дар маҳалли кор ҳузур дорад. ӯ гуфт, агар масъулони ширкати Собир дубора ба Роғун сари кор баргарданд, эҳтимол масъалаи пардохти нафақаи кӯдакони ин зан ҳал шавад. шикоятҳо аз ҳодисаҳои нохуш дар маҳалли кор ва напардохтани ҷуброни молӣ аз сӯи ширкатҳо дар гузашта низ садо додааст. тибқи иттилои хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ, танҳо дар нимсолаи дуюми соли 2021 20 ҳодисаи нохуш дар маҳалли сохтмон сабт шудааст, ки дар натиҷаи чунин ҳодисаҳо 13 нафар ба ҳалокат расида, 8 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштаанд.